салом ба модарон, салом ба хоҳарон, салом ба кулли тамошобиноне ки айни ҳол навори моро тамошо карда истоданд. саломи худро ба ҳар яку яки шумо мерасонам ва умедворам ки сиҳатманду хонаобод ҳастед. духтаро, имрӯз ба хоҳиши шумо пахлаваи турецкӣ тайёр мекунем. то охири навор бо мо бошед. инак шурӯъ мекунем тарзи тайёр карданша. бо диққат тамошо кунем. барои пахлаваи туркии мо 2 дона тухм, ним қошуқча намак, 2 қошуқи калон уксус ва 4 қошуқ равған, 250 грамм ва оби хунук лозим аст. салом бонувони азиз, як пешниҳод барои ҳама занҳои хонашин. компания фабелик ҳамаи бонувонро ба кор даъват мекунад. шумо дар баробари дуруст тарбия намудани фарзандон метавонед кор кунед ва маблағи хуб ба даст оред. ба рақамҳои дар рӯи экран буда ҳатман муроҷиат кунед. корро ба пуррагӣ мефаҳмонам. регистратсия ва омӯзонидан ройгон аст. падарам андар ҳаётам давру даврони ман аст. меҳри бепоёни ӯ ҳамчун дилу ҷони ман аст. қиблаи аввал агар ҳар муслимеро каъба аст. қиблагоҳи сониям доим падарҷони ман аст. падарам андар ҳаётам давру даврони ман аст. меҳри бепоёни ӯ ҳамчун дилу ҷони ман аст. қиблаи аввал агар ҳар муслимеро каъба аст. қиблагоҳи сониям доим падарҷони ман аст. иҷода бошад тамошобинои азиз, сиропша тайёр мекунем. сироп дар мода 3 стакан шакар, 3 стакан об, нимта лимон ё ин ки ним қошуқча лимони кислота ва дар оташи паст баъд аз ҷӯшиданаш 10 дақиқаи дигар меҷӯшонем ва сиропи мо тайёр мешавад. дар зиндагӣ пандҳояш рӯзу шаб доим нигаҳбони ман аст. падарам андар ҳаётам давру даврони ман аст. меҳри бепоёни ӯ ҳамчун дилу ҷони ман аст. ман бидонам ҳар куҷо қадри падарҳои азиз. ман бидонам ҳар куҷо қадри падарҳои азиз. чунки ҳар некӯ падар виҷдону имони ман аст. шеваи адлу адолат аз падар омӯхтам. зин сабаб вазфи падар дар шеъру дастони ман аст. шеваи адлу адолат аз падар омӯхтам. зин сабаб вазфи падар дар шеъру дастони ман аст. падарам андар ҳаётам давру даврони ман аст. меҳри бепоёни ӯ ҳамчун дилу ҷони ман аст. қиблаи аввал агар ҳар муслимеро каъба аст. қиблагоҳи сониям доим падарҷони ман аст. духтаро, зуволачиҳомона ҳамаша крахмали ҷувори макка, яъне кукурузни чихелики навистагия датанаш кукурузни крахмал
با кукурузни крахмал тунук мекунем. Беҳад золачои нежни нағз мешава. Шояд духтаро савол тиен ки орд кати ё ин ки крахмали картошка кати мумкин аст тунук кардан. Не духтаро, и фақат ҳамин кукурузни крахмал кати тунук мекунем, барое ки орд кати сахт мешава, хамир дар худаш мегира орда. Золачаон баъд сахт мешаванд. духтаро, якум боре ки ман пахлавая тайёр кардам, як зола якта тунук карда будам ва баъдан дуюм сеюм боре ки тайёр кардам, аллакай омӯхтам тарзи тайёр карданша, тарзи тунук карданша. Аллакай хела вақт шуд ман мепазам. ҳад ба мазаи хушрӯ меоя, бо аҷибиша мее ки беҳад ба баракатай. духтаро, баъди тунук кардан ҳар як қабатчама кам крахмал чӯшида, баъдан боло ба боло гузоштам ва размери ҳамихел лист мебурам. Бо диққат тамошо кунен ва дастгиритона ҳатман аз хотир набурорен. духтарон, ҳамихел қабат сливочное масло мемолем ва ҳаштум қабатша ки мондем, аллакай ҳамихел аз гирдош буромадагия барои начинкамон аз гирди пахлава набуроя. вақти буриданда ҳамихел мемонем, баъдан начинкаша меандозем ва боз ҳамихел қабат ба қабат золаҳомона сливочное масло мемолему то охирша.
баъд аз буридан духтаро ҳамихел чихеле ки мебинен сливочни масло об карда ҳамихел мерезем ряд ба ряд. Баъдан дар ҳарорати 160-170 градус гармӣ дар муддати 1 соат мепазем. духтаро ҳаракат кунен сливочни маслая сифати баландша харидорӣ намоен. агар 72-82% боша беҳтарин мешава. қабат ба қабат ҳамихел беҳад слоёни хушрӯ меояд. баъд аз тайёр шудани пахлава духтаро ҳатман сиропа дар вақти гармии пахлава мерезем. иҷода бошад духтаро, пахлаваи туркии мо тайёр шуд. аз ҳамаи шумо миннатдорам ки то охири навор бо мо буден, моро ҳамроҳӣ карден ва канали моро дастгирӣ карден. ҳатман лайку комментарияхутона фаромӯш накунен. агар видеои мо писанди шумо омада боша, подписатсия кардагӣ набошед, подписатсия куне ва аз дигар наворҳои мо бохабар бошед. худованд ёру мададгори ҳар яку яки шумо бод. худо ҳофиз дӯстони гулам.